Yo, Mamma Mia, Records. Mamma Mia, Mamma Mia. Ay Mamma Mia, ta devonashi, ay bolo nigonak, ba fikrim degonashi. Ura bugu, brora kalasha, sadqa basham, hardi koshosha, bo ozosha, pahnuzosha bi, bafro poyon tarko yak bor marabi. बोलो ब्रो एचएम जवाब गीर Assalomu alaykum bachako ki pug mobil bozi meknen bar hamad baroy hamad lobby sar metем bachako ki sum dodagan 50 rubl ya daromadеш sum dodagi daromadagан сари ҳар як кило 25 рубли мегиранд. марҳамат бозира тамошо мекунем бачако ки чӣ хеле бозӣ кардага ки чемпион шудага ҷа бозигаро беҳтарин аст Саид Акрам ка Муарауф ка Раҷа ка Мансур миҷгона баъди да бозӣ духтарон бозӣ Никош бикайро Никош. ай никошон чӣ хеле ки бигум Абусик аст ҷа Алиҷон аст Раҷ аст Аннас аст бозигарои беҳтарин ҷа дар Некруз аст Помшо ха бисёр 20 нафар одам ки имрӯз дар лобби мо имрӯз бозӣ мекунанд мебинед худод мақсад чӣ хел бозӣ мекунанд ки чемпиони имрӯзаи мо мешавад барои карантин барои бачакои тоҷик рафтем аҷа мебинем ки маълуме ки ҷада дикка рафт ба фикрам ки Боз доран мегӯ. ба фикрам ки ам хеле ҳама барои чӣ соло кардем ки мақсад бизанад нок нашава пойни бикшаш мақсад чӣ хеле чоткай бад меояд не боз мебинем мақсад бозигарои тоҷикои мо гуфтам бисёр илтимос доданд ки братан хаяли бозира сар додагем полковник буд ба фикрам қатъи полковник шидаге шерпаланг бозигари беҳтарин ҳисоб мешавад хаяли хидмум ёдам бозӣ мекунад аҷози ай ой ба худо талхам ридмер закади миҷгона буд ба фикрам миҷгона духтарака кашт шерпаланги беинсоф ҳай чӣ боз инаҷада Фақат духтара мезанӣ. О мамети аҷиб. мебинем ҷангай ай тарафи тиу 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 07 ауф полковник задеста мезанаш задеш полковник задеш полковник ауфа кушт ози мақсад полковник рафтиса ба тарафи Робша кофтан дандонаи тиллоша гирифтан. мезана ки ҷилу пустакша ҷамъ мекунам мерава ҷамъи Саид Акрам гуфтум ку яке аз бозингарои беҳтарин ҳисоб мешавад Кайрама драбавик мондагем. драбавик ай мақсад зур бозӣ мекунам сана моши бозӣ мекунам ҷада Муҳаммад қатъи Алиҷон акам бударо якҷо бозӣ дорам Хай ҷана. Мезанаш. Не ози хай ози моменти аҷиб. не полковник ани ку ҷадам боса 5 нафар ба як растаи. Алиҷон ба фикрам ки тарафи Саид Акрам тарафи ки буд Акрам буд ба фикрам ай Алиҷон мурд Саид Акрам зад мезанад чӣ хеле ки мебинем бозия ягон ҷои хафагӣ нест бародаро Саид Акрам пул қатъи омадаги бачако кстати не наметонаш кафон ҷада ТЖК боз даи хонаи ТЖК боз ҳам мезана нея чо тажал кашид Акрам будар хай бахш ки камтар сист бозӣ кардӣ чӣ хеле ки сист Лёчки мо безеби бад карочи гирифт карта фургаштагай. зана ҷада бозингари беҳтарин ҳам аст ка Эраҷ гуфтан ёдам Эраҷ 007 онам бозиё шайдагем Эраҷ мумкин ки чемпион бигӯяд барое ки сахти банд бозӣ мекунад акаи Ауф ҳам сахт бозӣ мекунад яъне ба фикрам ки
Иса Салаҳ теҷеке омадестай сагарача футболбоз айне ки мумкин ба дала зона супер мекунад да зона ику о дайдеса хисакади ҳозир наҷа эрач встречатиш накунад созай агар эрач назанад 2 4 6 8 нафар дигамон 4 касмон аваем дора ҳарош ништяк шидестай бозии насӣ боша анҷада рауф мондагай авдураҳмон бозингари созай беҳтарин додарад ай ҳич гаф надорам зиря беҳуда уҷа шиш ништяк зад як бор дига мегӯм ништяк задш қабулай хай созай мо бахел нестем кам бахелӣ мекунем чӣ намекунам ҳама шахимона инаҷа ба фикрам ки анас қади парвизано кай рафт ба фикрам қади парвиз як ҷо бозӣ кардестай парвиз мурд ю шид хай чӣ гав надорай бозӣ бигрез мегаку теҷеке бос ҳамо хонане ки набиромад мумкин ки чемпион шавад теҷеке бос ҳам нормали бад бозӣ мекунад ҷада фашист буд бозингари беҳтарин акай мансур буд бахшиш ки шумо дар ҷои гарм нағалтида буден гуфти ҳамон гапо к сожалению бахшиш 5 нафари дига мондагай авдураҳмонай эраҷай анасам сахт бозӣ мекунад не ки ҷа авдураҳмонам додари мон ништяги бад бозӣ мекунад хай мебинем чихие ки гуфтан чемпионат сидим дома карантинай одамое ки сум қати доромадагиам бародаро мо сари кил сум метем к сожалению чанд одаме сум додаги мурд одамои бесум доромадагиам сахт бозӣ кардистанд ман намедонам хай чӣ намекунам агар бо мақсад маъқултон бошад дар комментария бинависем бо як бор дига ҳафта меомадаги рӯзи шанбе бозор сар авдураҳмон касира зад анаса авдураҳмон додарҷон молодец мошини бозӣ кардестай бақаб акай рафт к сожалению 4 нафар мондагай эраҷ мондагай теҷеке бос мондагай мага теҷекеай ба фикрам мага теҷеке 2001 ягон каса киштагӣ нестай мага теҷеке авдураҳмона чӣ хел мебинем ай прицелиш нигоҳ дорем чӣ хел чен мекунам мага теҷеке эраҷ акай эраҷ 07 2 кил дора теҷеке бос 1 кил кадагай авдураҳмон 3 кил дора авдураҳмон ҳозирашда бақувват рафтисай бақувват не опытни не авдураҳмон мумкин натона не авдураҳмон авм дора маълуме ки сахт бозӣ мекунад барое ки сағрача опытни бозӣ мекунад кроме авмаш дп дорад дп хай намедонам иҷода айсои бозӣ мефаҳмем комиш сахтай комиш носкаш бошад ҳамун сахтай ман нафаҳмидам нос чувства дорам ман носкаш кунестам конечно носи қувват додаги ки рекламаш хай гуфти ҳамун қувват айхмона инаҷа эраҷ даоҷа дуруст кашидагиай ва фикр носка пакадаги ҳонҷаш да дуро мага теҷеке иҷа мага теҷеке қати ки қатидагиай авдураҳмон қатиам ба фикрам рядом авдураҳмонай мезанаш авдураҳмон мезанаш мумкин ай муй авдураҳмон аза задак авдураҳмон хай чӣ намекунад гуфти он гапо логикаи одамам рола бозӣ мекунад бозингарои беҳтарин будан мурдон акай рауф акай парвиз сайдакрам не раҷ соз бозӣ кардеста ина наси бошад ай пара теҷеке босай намедонам теҷеке бос аю тараф мага теҷеке ай пара эраҷ теҷеке бос ай хобай ба фикр ман дадраги алафо чемпион шид просто шутка мақсад зритело чахчах кисан да комментария бинависем карантина чӣ гузаронидем ҳар як комментария шумо хонда дар видеои дига шумо бо ответ менависем комментарияи хубам гуфти ҳамон гапо гуфт дофидамо номушон қати салом раҳмат миннатдорӣ баён мекунем ба фикрам ки иҷада акай эраҷ
дадрини хонаи зона ораду дагяй намагатеҷе ки агар успед кана пушти ҳами дарахт бидава может бит натонаш зада барои ки агар бидава ми магатеҷе ки ҷа ҷон то чӣ кар нафаҳмидам ҳайчи намекунам зона меҷиқаш ова меҷиқаш не успед намекунам не бозӣ гизала шидеста ахирон шад чемпион шуда сидим дома карантинаи чемпионата барои сағра воҷиб дар палка зад эраҷ мезанаш тамом тибе хана магатеҷе ки 2001 мекунем химуна чемпион эраҷ шид чемпионака эраҷ шид раҳмат барои тамошои кардагитон бародаро ҷои якум эраҷ ҷои дуюм таҷикбоз магатеҷеке ҷои чорум абдураҳмон рауф ва парвиз раҳмат барои ҳамаи одамои бозӣ кардаги одамое ки диромада буданд ба пул бепул алиҷон маҳаммадака миҷгонака мансур ва дигар одамо буданд агар мақсад одамҳо бошанд хеле бозинга мақсад бинависед амо футаи мардак лоби кешда марҳамат мо ждатон мекунем то лоби дигайра бачако зиндаву саломат бошед давай